дар як рӯз беш аз 200 нафар сокинон бо шикоят аз бемориҳои гуногуни пӯст ба маркази клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд муроҷиат намуданд. Аксарияти онҳоро беморони псориаз ва экзема ташкил медиҳад. Зеро ҳоло мавсими аввали баҳор буда, бино ба гуфтаи духтурон хуруҷи ин ду намуди беморӣ мебошад. Аз ин рӯ духтурон ба сокинон тавсия медиҳанд, ки ҳоли ҳозир худро аз нури офтоб то қадри имкон эҳтиёт кунанд. Зеро шуои офтоби аввали баҳор хеле баланд буда ба пӯсти инсон тез зарар мерасонад. Дар аввали баҳор хусусан ба мо беморони бо дерматити аллергии, пайдошавии доғҳо, экзема, хуруҷи ва псориаз бисёртар. Баъд дигар касалиҳои бемориҳо ки витилиго ба рас мегӯем, ҳамонҳо нейродермит, красный плоский лишай, ҳаминҳо муроҷиат карда истодаанд. Аз сабаби баланд будани нури ультрабунафш. ҳозир дар агаротҳо кор мекунанд, саҳроҳо ва баромадагӣ кор мекунанд, участкаҳои назди ҳавлигиҳошон барои ҳамин дар бисёр гаштан аз нури ультрабунафш доғҳо пайдо мешаванд. духтури маркази клиникавии дерматовенерологии вилояти Суғд Хосият Қодирова мегӯяд, ки ҳоло муроҷиати сокинон аз бемориҳои пӯст бахусус псориаз ва экзема дар муқоиса ба солҳои қаблӣ ба маротиб зиёд шудааст. Вай таъкид кард, ки ин намуди бемории музмини такроршаванда буда дар як сол то 2-3 маротиба хуруҷ мекунад. Дар натиҷаи ин беморӣ хушкшавии пӯст ба амал омада, дасту пои бемор кашиш мекунад ва ҳаракат карданаш ҳам то ҷое душвор мешавад. Пешгирии ҳамин доғҳо бояд занҳо ва малҳамое ки аз нури офтоб муҳофизат мекунад ё солнцезащитный кремо мегӯн SPF 50 боло 50, 60, 70, 80, 90, 100 бояд дар таркиби кремҳое ки кремҳое ки онҳо молида истифода мебаранд, молида ба кӯча мебароянд, ба кор меранд, дарунашанда ҳамин хелак SPF аз 50 боло бошад. Людмила Романова сокини 75-солаи шаҳраки Ғафуров аст. 2 сол мешавад, ки аз бемории пӯст намуди экзема азият мекашад. Имрӯз барои машварат ва огоҳ шудан аз вазъи саломатиаш ба назди духтурон омад. Мегӯяд, ки бемориаш асосан мавсими аввали баҳор, хусусан моҳҳои март-апрел хуруҷ мекунад. ҳангоми нагирифтани муолиҷаи саривақтӣ бошад, вазъи саломатиаш бад шуда роҳ гаштанаш ҳам душвор мегардад. Опухают ноги, отекают, и зуд получается, спать не можно мне. Я сегодня первый день пришла, дам анализы на кровь, и мне будет все хорошо. Мне ноги не отрежут, я не мерещу. Все будет хорошо, он обещал. бино ба иттилои духтурон, бемориҳои пӯст ба монанди псориаз, экзема, замбурӯғ ва сафедпӯстӣ бештар дар фаслҳои зимистону баҳор ва тобистон байни калонсолон ва ҳам хурдсолон зиёд мешавад. ин намуди бемориҳо гузаранда набуда дар шахс ирсӣ ё ин ки аз тарс пайдо шуданаш мумкин аст. Аз рӯи таҳлили духтурон ҳоло дар ҷаҳон беш аз 2500 бемориҳои пӯст мавҷуд аст. Ягона роҳи пешгирӣ аз бемориҳои гуногуни пӯст бошад, ин табобати саривақтӣ маҳсуб мешавад. гузориши Фарзона Шамсиева, Насим Раҳимов барои барномаи Тилотии Хабар.